солеҳа ҳар рӯз аз ин мағоза чанд бастабанд чипс ва ё картошкаи хушк мехарад. ӯ хонандаи синфи 5 дар мактаби таҳсилоти умумии шумораи 172 ноҳияи рӯдакӣ аст. солеҳа ба картошкаи дохили бастабанд шавқи зиёд надорад. ӯ тӯҳфаи дохили бастабандро меписандад. тӯҳфаи дохили як бастабанди чипси бо табассум кортҳои хурди акси 4 ашё ва тарҷумаи номи он бо 4 забон аст. ин сурати чия? ба русӣ мешавад груша. ба англисӣ мешавад pear. ба хитоӣ мешавад лидзи. дар ин карточка суратҳошон кашидаги аст ва ман тез дар ёд мегирам ва ба 4 забон навистагиаст: русӣ, англисӣ, хитоӣ. ва ба ин суратҳоро мебинӣ ва тез ёд мегирӣ. картошка хушки бо табассум тавлиди ширкати Замона аст. ин ширкат дар вилояти Суғд фаъолият дорад. аммо ба дунболи роҳандозӣ кардани таблиғи забономӯзӣ аз тариқи фурӯши маҳсулоташ, минтақаи фаъолияти ин ширкат то шаҳри Душанбе, навоҳии Тобеи Марказ ва вилояти Хатлон фарох шуд. дар шароити буҳрони молиявӣ истифода аз ин усули нави таблиғ маҳсулоти ширкати Замонаро серхарид кард. толибилмон кӯдакони тамоми минтақаи Тоҷикистон бисёр ба карточкаҳои забономӯзӣ мо омӯхта шуданд. ба хубӣ онро медонанд, ҷустуҷӯ мекунанд. ҳангоме ки ба ягон мағоза дар вақти муайян мо рафта наметавонем, аллакай онҳо пурсуҷӯ мекунанд. худи фурӯшандаҳо аз мо хоҳиш мекунанд ки тезтар мо маҳсулоти зарурии кӯдаконро ки барои онҳо ва умуман барои волидонашон бисёр манфиатбахш аст, сари вақт дастрас карда бошем. дар бастабандҳои картошка хушки ширкати Замона ҳоло 150 калима бо 4 забон истифода мешавад. онҳо тасмим доранд шумораи калимаҳоро боз ҳам бештар карда баъдан сохтани ибораҳоро омӯзанд. бозоршиносон донишомӯзӣ аз тариқи фурӯши маҳсулотро дар бозори Тоҷикистон навоварӣ медонанд, аммо 100% мутмаин нестанд ки дар дарозмуддат дар шароити имрӯзи Тоҷикистон ин усули таблиғ бозори ширкатҳоро гарм нигаҳ дорад. Сами же потребители, то есть дети, в силу своего, к сожалению, воспитания. худи истеъмолкунандагон яъне кӯдакон бо манзури тарбияташон барои ба даст овардани фоида ва тӯҳфаҳои пуливу молӣ талош мекунанд, на барои дарёфти донишу асосҳои зеҳнӣ. дар шароити феълӣ тӯҳфаҳои моливу пулии дохили бастаҳои маҳсулот дар миёни кӯдакон талабгори бисёр дорад. К сожалению, но, конечно же, на данный момент они больше востребованы. ширкатҳои дохиливу хориҷӣ дар Тоҷикистон маъмулан аз як усули ҷалби харидор, ҷо кардани миқдори пул ва ё тӯҳфаҳои молӣ дар дохили бастабанди маҳсулоташон кор мегиранд. усуле ки ба эҳсосоти манфиатхоҳии мардум бозӣ мекунад ва ба камбуди сифати маҳсулот соя меандозад.